Салом алейкум бардор, iPhone 13 14 15 гизала овардагим. iPhone 15 нархш бардоро 1500 сомон ин iPhone 14 15 Pro Max копиялукс дим сорт айнаки бардоро нархш 1500 сомон ин копиялукс вообще хич намекнина бардоро iPhone 15 Pro Max 1500 сомон доставка нарда бе пул бардоро дырныш iPhone айра наш iPhone 15 ҳа иш дырныш Android 800 сомон ай бардоро ин нигоҳ кунед тамошо кунед Қарғанда бозори Фарғон дикони 121 бардоро магазинмон бозори Фарғон дикони 121 айна бихарин ҳамин нархода бардоро доставка бе пул бардоро 25 шаҳр наи вилоят хатмон айшатимо доставка бе пул не XR корпуси 14 XR корпуси 14 ям састани зурай нав айна бардоро пломбош кандагӣ нест телефоно пачка кадимтон бардоро телефоно беу дорем ку дар хонатон истифода бурдагӣ телефоно беувотона биёрем болош сумтен телефон бутен iPhone тон метем кадимтон iPhone дорин iPhone-ро биёрем бутен болош сумтен Samsung тон метем бардорин на марҳамат тамошо кунед шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сипонаи бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сипонаи бардоро тамошо кунед бозори Фарғон дикони 121 бардорин на марҳамат тамошо кунед лӯбои хел телефон аст алиш болош сум лӯбои кора мекунем бием бардоро кадом дар шаҳр Душанбе ай шаҳри Ваҳдат ай Кулоб ай Данғара ай раҳои дур бардоро занг мезанед телефон истифода бурдагӣ болош сумтен алишта ай пеш бин бихарин ҳамин нархода бардоро доставка бе пул iPhone 15 ҳамин сурати севгаздагӣ дора хеме қапиш се камера айда нархиш 800 сомон бардоро ин лайкора бизанед видео паша хел бардора ин нарх номи телефоно бухабар шава бардоро марҳамат ина